Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз ва подписчикои Ютуб. Шумо қати Руслан Шик. Ама каса лайка фаромӯш накунед, ҳамаи комментарои ништяка, как всегда, бинависед. Шуморо, ама каса, ма табрик мекунам ба ҳамаи шумо, Иди Қурбон муборак. Бо мегӯм, ки бародарои ғариб, бародарое ки дар Душанбе ҳастанд, дар Россия ҳастанд, дар Америка ҳастанд, дар Европа ҳастанд, дар куҷое бошен, дар паноҳи Худованд бошен, ҳама вақт зинда бошен, дарди фарзанда набинед, дарди падару модара набинед, ҳама вақт ба падару модар, ба фарзандон, то есть короче, ба семья зинда бошен, ҳама вақт иттифоқ бошед, дар корҳои шумо хайру баракат, иншааллоҳ. Хай, рости гап, ман бисёр гап намезанам. Як бор гап шуморо табрик мекунам. Иди Қурбон ба ҳамаи шумо муборак, бародарои мусулмон. Хай, дальше больше, чӣ мегӯянд, ба пеш, ба пеш. Ҳама вақт сарҷам бошем, ҳама вақт ҳамдигар дар любой ситуация поддержка мекунем. Айма ҳамиқа гап. Зиндаву хонаобод бошем, бародаро. Руслан ҳама вақт шумо қатӣ. Шумо да хоҳиш мекунем, ки ҳамин видеоҳои ништяка, ништяка чӣ мепартоем, ай шумо фақат як лайк, як комментарий хушрӯй, дигар ягон чи дар кор неста. Бошем, бародаро.